Салом дӯстон, ҳамлагари дастаи Парис Сен-Жермен футболбози 22-сола Килиан Мбаппе ҷоизаи таъсисдодаи агенти Роналдоро соҳиб шуд. Ҷолиб ин ки бозам Левандовски қадр нагардид. Мо атрофи ҳамин чорабинӣ гап мезанем. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо баъз дуршният, мо бошад сар мекунем. Дӯстон, топ чемпионатҳо ба танаффуси зимистона рафтанд, аммо чемпионати Англия давом дорад. Ливерпул дар меҳмонӣ бозии мушкил бар зидди Лестер дорад. Челси дар кризис буда Брайтонро пешвоз мегирад. Оё шогирдони Тухел метавонанд пойгаи қаҳрамониро давом диҳанд? Фаворитони худро дар 1x интихоб намоед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Килиан Мбаппе ҳамчунин атрофи бозии даври яккашниҳои Лигаи Чемпионҳо ки дар он дастаи ПСЖ бо Реал Мадрид рақобат мекунад, ибрози андеша кард ва чунин гуфт: дар мавриди ин бозӣ ман танҳо як андеша дорам. ПСЖ бар Реал Мадрид дар ин бозӣ ғолиб мешавад. Ман мехоҳам бо дастаи шаҳри Париж дар Лигаи Чемпионҳо пирӯз шавам ва ҷомро бар фарози сарам маз дар ПСЖ баланд бардорам. Баъдан мехоҳам соли 2022 бо тими миллии Фаронса қаҳрамони ҷоми ҷаҳон шавем, гуфт футболбозе ки дар ояндаи наздик бояд бозингари Реал Мадрид шавад. Ин гуфтаҳои амлагари ҷавонро на ҳама хуб қабул карданд. Ин бисёртар ба мухлисони Реал рабт дорад. Чӣ гуна як футболбозе ки орзуи бозӣ кардан дар Реалро дошта бошад, мақсади ғалтониндани ин тимро дорад. Ва аммо мухлисони дастаи шаҳри Мадрид набояд фаромӯш кунанд ки Мбаппе то ҳол футболбози Реал нест. Ӯ танҳо дар фикру ақидаҳо ва орзуҳош бозингари Реал аст. Дар ҳамин шабу рӯзҳо Килиан яке аз лидерони асосии дастаи ПСЖ мебошад. Ӯ ба ҳайси лидери як даста бояд чӣ гӯяд? Ӯ наметавонад ки аз минбари баланд баромада ишора намояд ки Реал Мадрид моро титу пора мекунад ва ПСЖ арзандаи рафтан аз даври яккашниҳои он тараф нест, ё ки ӯ ҳақ надорад то гӯяд ки мунтахаби Фаронса ҳатто аз гурӯҳ баромада наметавонад. Хулоси гап, ҷавоби объективонаи як лидери клуб ва мунтахаб буд. Ба ин посух на мухлисони Реал ва на ашхоси дигар бояд аз ин нуқтаи назар арзу шикоят бархурд кунанд. Вале агар аз тарафи имкониятҳои ғалабаи ПСЖ назар кунем, гапҳои Мбаппе баланд метобад. Агар Реал Мадрид бо ҳайати асосӣ ва бе осебҳои бозингарони асосӣ ба охири моҳи феврал бирасад, имконият ба дастаи ПСЖ дар ин дидор хеле кам хоҳад буд. Дар рафти мавсим дар бозии дастаи ПСЖ ақидаҳо ва идеяи сармураббӣ дида намешуданд. Дар мусобиқаи фароққоравӣ дастаи шаҳри Париж бозии заиф нишон дод. Ҳамлагари Португалии дастаи Манчестер Юнайтед ҷоизаи навбатии инфиродиро соҳиб гашт. Дар шаҳри Дубай маросими бошукии ҷоизаспории Global Soccer Awards доир шуд. Ҳамлагари 36-сола ҷоизаи беҳтарин нишонзани тамоми давру замонро гирифт. Қисмати аввали соли 2021-ро Криштиану Роналдо дар дастаи Ювентус паси сар намуд. Дар соли милодии 2021 ҳуҷумкунандаи португалӣ ба задани 46 гол даст ёфта буд. Бештар аз ӯ танҳо Карим Бензима 47, Килиан Мбаппе 49, Эрлинг Холланд 49 ва Роберт Левандовски 69 гол заданд. Бояд донест ки маросими ҷоизаспории Global Soccer Awards-ро агенти Роналдо Жорже Мендеш ташкил мекунад. Ҳар ҷоизае ки Роналдо нагирад, гапҳои аз қабили агенташ ҷоизаҳоро махсус ба ӯ медиҳад пайдо хоҳанд шуд. Ҳамин ҷоиза то ин дам набуд. Агар аз рӯи мантиқ гирем, бояд соли гузашта Али Деаи аз Эрон соҳиби ҷоиза мешуд, чун то Роналдо дар тимҳои мунтахаб маҳз ӯ рекордсмен буд. Роналдо воқеан ҳам дар соли 2021 чанд рекорди таърихиро шикаст ва онҳоро ба номи худаш муҳр зад. Аз рӯи миқдори голҳо дар тимҳои мунтахаб ӯ аз Али Деаи гузашт. Ҳамчунин шумораи голҳои худро дар бозиҳои расмӣ аз ҳама зиёд кард. Соли 2021-ро барои Криштиану метавон соли шикастани рекордҳо ном бурд. Мухлисони Месси ба чунин ҷоизаҳои Роналдо бо нигоҳи бадбинона назар карда чунин мегӯянд: Месси арзандаи туби тилло бошад ё ин ки не, аммо ӯ ягон маротиба чунин паст намешавад то ба агенти худ гӯяд ки як ҷоизаро барои ӯ ҳам фикр кунанд. Соли оянда дар ин маросим Роналдо ҷоизаи беҳтарин Роналдо аз байни тамоми Роналдоҳоро мегирад, мегӯянд мухлисони Месси. Новобаста ба ҳама ин гуфтаҳо, Криштиану дар синни 36-солагиаш дар сатҳи баландтарин бозӣ карданро идома медиҳад. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед.
яке аз инсайдерони машҳуртарин Ди Мартио атрофи ҳамлагари Боруссия Дормунд Эрлинг Холанд ибрози андеша кард. Ба ӯ суол доданд ки ба фикри шумо дастаи ояндаи Холанд бояд аз Англия бошад. Дар ҷавоб Ди Мартио чунин гуфт: барои ҳар он ҳамлагаре ки яке аз беҳтаринҳои олам шудан мехоҳад, Премер Лигаи Англия варианти беҳтарин аст, аммо ба Холанд чемпионати Англия он қадар писа нест. Ба ӯ Ла Лига хеле маъқул аст. Айни ҳол вариантҳои беҳтарин барои ӯ Ла Лига ва Бундеслига мебошад. Дар Боруссия бовар бар он доранд ки як соли дигар дар ҳайати ин даста интихоби хуб барои ҳамлагар хоҳад буд. Агенти ӯ Мино Раёла ба ин андеша розӣ нест, гуфт Ди Мартио. ба фикрам ӯ мехоҳад тобистон Холандро ба дастаи дигар барад. Баъд аз 2 соли серҳосил дар ин тим Эрлинг бояд ба як сатҳи нав барояд. Реал метавонад интихоби хуб бошад. Агар мадридиё Мбапперо ҳам биёранд, барои онҳо доштани Холанд зиёдатӣ нахоҳад буд. Премер Лига орзуи дилхоҳ футболбоз аст, аммо барои Холанд ин интихоби якум нест. Ман намедонам барои чӣ, чун айни ҳол ҳамаи бозингарон орзуи бозӣ кардан дар Манчестер Юнайтед ё Челсиро доранд. ҳатто соли гузашта дастаи Челси кӯшиши харид кардани ӯро кард, вале Эрлинг аз пешниҳод даст кашид, чунки ба андешаи ӯ қадами дурусти навбатии ӯ Реал ва ё Барса хоҳад буд. барои ҳамин ҳам ман андеша дорам ки Холанд аз агенташ талаб дорад ки трансфери ӯро ба Реал ҷӯр кунад. агар ба Мадрид рафтанаш номумкин шавад, пас интихоби дуввум Барселона хоҳад буд. танҳо баъд аз ин дастаҳо клубҳои Англия аз қабили МЮ ва Челси меистанд. шумо чӣ мегӯед дӯстон? Холанд дар кадом даста метавонад карьераашро беҳтарин идома диҳад? ба ҳамин таом дӯстон, боварӣ дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.